Шон МС сарояндаи боистеъдоди рэпи Тоҷикистон аст. Шон МС дурусттараш Шарипов Шаҳбоз, номаш ҳамин аст. 18 январи соли 1991 дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлони ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шудааст. аз соли 1993 то имрӯз сокини пойтахти кишвари бузургамон аст. дар оила писари калонӣ аст, бародари хурдӣ дорад. мутаассифона бародару ду хоҳараш дигар дар ҳаёт нестанд. соли 1997 Шон МС ба синфи якум рафт ва дар охири синфи 9 ба техникум дохил шуд. соли 2009 ба донишкадаи технология ва коммуникатсияи инноватсионии Тоҷикистон дохил шуд ки пас аз хатми соли аввали таҳсили Шаҳбоз баста шуд. баъди ин ӯ барои ба Институти технологияи Тоҷикистон гузаштан ариза дод. Шаҳбоз дар бораи ҷойи кораш хомӯш аст, зеро кораш ба ҳаваси рэп рабт надорад. ӯро ҳамсабақаш Беҳрӯз ба рэп гирифтор карда буд ва аввалин треки худро бо ӯ иҷро кардааст. дар ин порчаи рэп Шаҳбоз дар бораи зиндагии худ дар мактаб нақл кардааст. пас аз ин тақдир ӯро ба назди соҳиби студия Акмал Ҷумаев овард ва аввалин таронаи студияи ӯ композитсияи Духтарак Ҷумбон буд ки соли 2008 пешкаши оммаи васеи мардум карда буд. вақте ки ӯ бо Давлатёр тахаллуси рэп Шаман вохӯрд, онҳо тасмим гирифтанд ки гурӯҳе таъсис диҳанд, аммо эҳсос карданд ки ҳарду аз уҳдаи ин кор намебароянд ва ба ҳамсинфи Давлатёр Шариф муроҷиат карданд. узви дигари ин гурӯҳ Брайн буд ки баъдтар ин гурӯҳро тарк кард ва гурӯҳ қабилаҳои нав ном дошт. Шаҳбоз бори нахуст соли 2009 бо кӯмаки Акмал Ҷумаев рӯи саҳна баромад. соли 2010 Шара рэпро тарк кард ва Шаман бошад ба Москав рафт. он таронаҳое ки Шон МС дар бораи модари гӯё гумшудаи худ нақл мекунад афсонавӣ буда бо ҳаёти воқеии ӯ иртиботе надорад. Шон МС рэпро театр ва худро ҳамчун ҳунарманд дар саҳнаи театр медонад ва дар нақшҳои гуногун ба саҳна мебарояд. дар оянда Шаҳбоз дар соҳаи рэп нақшаҳои калон дошт ва ният дошт ки албоми Мамаро ба нашр расонад. аммо дар оғози соли 2015 Шон МС ногаҳон тасмим гирифт ки рэпсароии худро қатъ кунад. аммо ин тавр нашуд. ҳоло Шон МС дар YouTube мухлисони худро дошта наворҳои нав омода мекунад. бинандагони азиз, дар ин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру андешаҳои худро доир ба дар бораи кадом шахси маъруф видео омода намоем дар комментария нависед.